ассалому алайкум дӯстон ва ҳамватанон. Мо нигоҳ мекунем ба ҳукумати нави Сурия чӣ тавр пеш рафта истодааст. Ҳамин Аҳмадшар чӣ шароитро муҳайё карда истодааст, ки миллионҳо шаҳрвандони ин кишвар хурсандона ба ватани худ баргашта истодаанд. чаро ҳамватанони мову шумо ҳамин тавр ба ватани худ хурсандона барнамегарданд? ана дирӯз рейд ба сари муҳоҷирини кории мо гузашт дар назди метрои Топлистан. ҳамватанони мо ин тараф он тараф мегурезанд, бовар кунед як ҷои паноҳ намеёбанд. барои инҳо бадтарин сахттарин рӯзи вазбин ин аст, ки ба ватани худ фиристода мешаванд. ҳатто дар хоб мебинанд, ки дар ватани худ гаштанд, аз хоб нороҳат мехезанд. нигоҳ кунед чӣ ҳолати вазбин бурда расондем ба сари муҳоҷирини кории худ, ҳамватанони худ. мо нигоҳ мекунем ҳамин Аҳмадшар аввал коре ки кард, шаҳрвандоне ки бизнесмен ҳастанд дар хориҷ, онҳоро даъват кард, вохӯрӣ кард, шароит муҳайё кард, гуфт корро сар кунен, корхонаро ба кор сар диҳен, мардуми оддиро аз кор таъмин кунен. бар як бизнесмен аэропортро супорид, шароит муҳайё кард ва ба дигар давлатҳо алоқа баромада шинос кард, ки масъули аэропорт ҳамин шахс аст, робита кунем бо ин. пас чаро мо наметавонем бизнесменои ҳамватанони худро ба Тоҷикистон даъват карда, ҷои кор шароит муҳайё карда, он муҳоҷирини корӣ ки аз Русия депорт мешаванд, аз ҷои кор таъмин кунем? нигоҳ мекунед чаро дигар давлатҳо метавонанд ин корра, вале ки мо наметавонем? мо аз кӣ камбудӣ дорем? ин рейде ки гузашт дар назди метро Топлистан, ин ба ду чиз ишора мекунад. ё ин ки байни давлати Тоҷикистону Эрон чизҳои шартномаҳо имзо шуда гузашт, ки ба Москва маъқул нашуд, пас фишор овард ба муҳоҷирини кории мо, Ричард Давлени на Душанбе. ё ин ки аскарони Русия дар ҷанги Украина ва Курский област мурдаҳо хеле бисёр шуда истодааст, онҳо мехоҳанд ҷои холигиро аз шаҳрвандони бегона пур кунанд. мехоҳанд ки қурбонии ин ҷангро аз шаҳрвандони худ не ва аз шаҳрвандони бегона пур кунанд. шоҳид шудем, ки аз шимоли Корея чанд ҳазор шаҳрвандо оварданд. кадом ҳолате ки набошад ҳолати муҳоҷирини вазбин аст, бояд мо ғамхор бошем, коре кунем, ки инҳо хурсандона ба сари баланд ба ватан баргарданд, на он ки мебинӣ ису усу мегурезанд, як ҷой паноҳгоҳ намеёбанд. ин бовар кунед хеле дардовар аст ба мо. ҳамватанони мо шумо дар ҳамин ҳолатанд. бояд ғами инҳоро хӯрда шавад, бояд шароит муҳайё карда шавад, ки инҳо хурсандона ба ватани худ баргарданд. шуморо ба худованд месупорам дӯстон ва ҳамватанон. худро эҳтиёт кунед. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.